рӯзатон бахайр бошад бинандагони азиз. Сархатти рӯйдодҳост. имрӯз 16 ноябр. манзуратон аз студияи марказӣ. дар 10 дақиқаи баъди аз он мегӯем ки ширкати барқи тоҷик сабаби маҳдудиятро бар радиозудӣ тавзеҳ дод, вале нагуфт ки кай сокинон пурра бо барқ таъмин мешаванд. бо ҷанҷоли гурӯҳии муҳоҷирон дар Русия ки бо боздоштҳо анҷомид, арзон шудани нархи сабзиву эҳтимоли барқарор гардидани нуқтаҳои фурӯши гази табиӣ дар Тоҷикистон, зане дар душанбе мехост худро аз 15 ошёна партояд. хабарҳои дигар низ ҳаст. ширкати барқи тоҷик ба номаи радиозудӣ дар бораи сабаби маҳдудияти барқ дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон посух дод. дар ин нома ки дирӯз ба дасти мо расид, ширкат мегӯяд аз аввали моҳи октябр ба хотири гузарониндани корҳои таъмирӣ дар баъзе ноҳияҳо дар соатҳои муайян барқ хомӯш мешуд. барқи тоҷик аз ҷумла мегӯяд дар нирӯгоҳҳои норак, сарбанд, қайроқум, зеристгоҳҳо ва хаттҳои баландшиддати интиқоли барқ таъмир идома дорад. ин посухи ширкат дар ҳоле аст ки баъзе аз сокинон мегӯянд анҷоми корҳои таъмириро дар маҳалли зисташон намебинанд. коршиносон ҳам маҳдудияти барқро на ба корҳои таъмиру барқарорӣ, балки бештар ба мудирияти нодуруст, талафот ва дуздии зиёди нирӯи барқ марбут медонанд. бар илова дар ин нома зикр нашудааст ки корҳои таъмирӣ кай ба поён мерасад ва оё рӯзҳои наздик ки ҳавои сард пешгӯӣ шудааст, сокинон имкони ба пуррагӣ таъмин будан бо барқро хоҳанд дошт ё не. сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфтааст, қазияи муҳоҷирони тоҷикеро ки аз шароити ғуломияшон дар вилояти Архангельск шиква намуданд, таҳти назорат мегирад. ду рӯзи пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр шуд ки дар он муаллиф мегуфт 4 моҳ инҷониб дар як сохтмони марбут ба ширкати Прогресстрой кор мекунанду хӯрокашон аз обу нон иборат буда, либоси зимистона ҳам надоранд. ӯ дар идома шикоят мекунад ки ба гурӯҳи иборат аз 18 нафар дар ин муддат ҳамагӣ 120 000 рубл маош доданд. гузашта аз ин ба онҳо гуфтанд ки беш аз 1 миллион рубл қарздор мебошанд. дар ҳоле ки ба қавли ин муҳоҷирон онҳоро миёнравҳои тоҷикистонӣ моҳи июл бо ваъдаи 40 000 рубл маош ва таъмин бо ҷои хобу ғизо аз Тоҷикистон ба Архангельск оварданд. дар пайи расонаӣ шудани навор, сафорати Тоҷикистон дар Русия бо нашри як изҳорот гуфт ки дирӯз бо мақсади кӯмак ва баррасии ин масъала кормандони консулгарӣ дар шаҳри Санкт-Петербург ба маҳалли кории ин муҳоҷирон сафар баргардиданд. дар Русия мемонем. хабаргузориҳои русӣ аз ҷанҷоли навбатӣ миёни муҳоҷирон дар Санкт-Петербург менависанд ки дар пайи он беш аз 20 нафарро ба шӯъбаҳои полисии ноҳияи Фрунзе бурданд. муноқиша 14 ноябр дар ошхонаи базаи фурӯши меваву сабзавоти Софийск байни як зодаи Тоҷикистон бо муҳоҷири узбек ба амал омада, сипас муҳоҷирони дигар низ ҳамроҳ шуданд. пулис 8 нафарро дастгир кардааст. 7 нафари онҳо шаҳрвандони Узбекистон буда ғайриқонунӣ дар Русия қарор доштанд. ба эҳтимоли зиёд онҳо ҷаримаву ихроҷ ва вурудашон барои чанд сол ба Русия манъ мешавад. нафари дигари дастгир шуда зодаи 28-солаи Тоҷикистон буда шиносномаи Русияро дорад. ба ӯ барои латтукӯби шаҳрванди Узбекистон 15 рӯзи ҳабси маъмурӣ ва корҳои ҷамъиятӣ таҳдид мекунад. авҷ гирифтани ҷанҷолҳои гурӯҳӣ миёни муҳоҷирон дар моҳҳои охир боиси он шуд ки мақомоти Русия муҷозотро барои ширкат дар занозаниҳо сахттар намуданд. муҳоҷирон дар Русия минбаъд бояд китобчаи тиббӣ дошта бошанд. талаботи қонун дар ин замина аз 31 октябри имсол ба ҳукми иҷро даромадааст. тибқи он барои гирифтани мақоми ҳуқуқӣ муҳоҷирон бояд аз муоинаи тиббӣ, ташхиси бемориҳои сироятӣ, ВИЧ ва нашъамандӣ бигзаранд. бар асоси натоиҷи муоина ба муҳоҷирон шаҳодатнома ва китобчаи тиббӣ дода мешавад. ҳама ҳуҷҷатҳои тиббӣ дар шакли коғазӣ ва ё электронӣ дода мешаванд. илова бар ин, тамоми маълумот дар бораи натиҷаҳои ташхис дар ихтиёри Вазорати тандурустӣ, Роспотребнадзор ва мақомоти минтақавӣ гузошта мешаванд. вобаста ба он мақомоти дахлдор тасмим мегиранд ки ба буду боши муҳоҷир ва фаъолияти кории ӯ дар ҳудуди Русия иҷозат бидиҳанд ва ё не.
шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. Бар пояи гузоришҳои расида рӯзи 15 ноябр канслери Олмон Ангела Меркел бо Александр Лукашенко музокироти буҳрон доир намуд. Ин дар ҳолест ки Иттиҳоди Аврупо ва Амрико дар робита бо буҳрони муҳоҷирон дар марзи шарқии ин иттиҳод бахши навбатии таҳрими Минскро баррасӣ доранд. Полша ва Лаҳистон ҳушдор додааст ки муҳоҷирон бо наздикшавӣ ба марз баҳси дипломатиро амиқтар мекунанд. Ҳазорҳо нафар дар шароити тоқатфарсо дар марзи Беларус бо Полша хайма зада кӯшиш доранд ки ба хоки Иттиҳоди Аврупо ворид шаванд. Иттиҳоди Аврупо Лукашенкоро бо фароҳам овардани шароити интиқоли ҳавоии муҳоҷирон ба Беларус ва интиқоли онҳо ба марзи Иттиҳоди Аврупо муттаҳам мекунанд. соли гузашта Иттиҳоди Аврупо дар робита бо интихоботи баҳсбарангези президенти Беларус ба муқобили Минск таҳрим ҷорӣ кард. рӯзи 15 ноябр вазирони умури хориҷии Иттиҳоди Аврупо таҳримро тавсия бахшида ба он ширкатҳои ҳавоӣ ва сайёҳиву якида мансабдорони дорои нақш дар буҳрони марзиро шомил намуданд. Ҳамчунон вазирон мувофиқат карданд ки ба зудӣ бастаи панҷуми таҳрими Минск эълон хоҳад шуд ки бар пояи он суратҳисобҳои бонкии баъзе афрод ҳабс шуда онҳо аз имкони сафар ба Иттиҳоди Аврупо маҳрум хоҳанд шуд. бармегардем ба Тоҷикистон. додситони парвандаи Азизулло Абдуллоев мудири шинохта як ширкати хонасозӣ дар Тоҷикистон аз додгоҳ хостааст ки ӯ ва 5 ҳамроҳонашро ки ба қочоқи тақрибан ним тонна маводи мухаддир муттаҳам мешаванд аз 28 то ба 30 соли зиндон маҳкум кунад. мурофиаи ин гурӯҳ дар додгоҳи ноҳияи Сино идома дорад. вазорати умури дохилӣ моҳи октябри имсол аз боздошти ин гурӯҳ хабар дод ва гуфт онҳо муддати тӯлонӣ ба қочоқи маводи мухаддири афғонӣ ва интиқоли он ба кишварҳои аврупоӣ машғул буданд. Аммо ба қавли вакилони дифои муттаҳамон Азизулло Абдуллоев иттиҳомотро рад карда гуфтааст дар ин кор даст надорад. вакилони муттаҳамон мегӯянд Абдуллоев ки раиси ширкати бунёдкори Аср мебошад исрор намудааст ки муфаттишон ӯро пас аз боздошт ба нирӯи барқ монда биниву ангуштонашро шикастанд. нархи сабзӣ ки тобистони имсол ба таври рекордӣ баланд рафта буд дар шимоли кишвар арзон шудааст. Сухнюс менависад ки ҳоло қимати сабзӣ дар бозори Панҷшанбе бар ивази 1,5 то 2 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар ҳоле ки моҳи май ва июни соли ҷорӣ арзиши ин сабзавот то ба 10 ва 15 сомонӣ дака хӯрда буд. вазири кишоварзии Тоҷикистон сабаби болоравии нархи сабзиро дар кишвар ба сард омадани зимистон рабт дод ки ба гуфтаи ӯ ба ҳосили имсола ва нигоҳдории он таъсир расонд. он замон коршиносон гуфта буданд ки чунин вазъият дар бозор дер давом накарда дар тирамо арзон мешавад. бино ба иттилои пойгоҳи Агроинформ TJ дар рӯзҳои ахир қимати сабзӣ дар Душанбе 3,5 сомонӣ, дар Хуҷанду Истарафшан 2,5 сомонӣ, дар Кӯлобу Рашт 3 сомонӣ, дар Хорох бошад 5 сомонӣ муқаррар шудааст. нархи аз ҳама баланд феълан дар Мурғоб боқӣ мемонад. дар он ҷо 1 кило сабзӣ бар ивази 8 сомонӣ савдо мешавад. эҳтимолан аз соли оянда дар Тоҷикистон нуқтаҳои фурӯши гази табиӣ фаъол карда мешаванд. хабаргузории Азия Плюс бо такя ба манбаи худ дар хадамоти зидди инҳисорӣ менависад ки чунин нуқтаҳо то соли 2012 амал мекарданд ва ҳоло баъзе аз соҳибкорон ба барқарор намудани онҳо шурӯъ намуданд. то 10 соли пеш дар Тоҷикистон 53 чунин нуқтаи фурӯши гази табиӣ амал мекард ки аксарият дар Душанбе буд. талоши барқарор намудани нуқтаҳои фурӯши гази табиӣ дар ҳолест ки як соли ахир дар кишвар нархи гази моеъ 80%, бензин тақрибан 60% ва судишвории дизелӣ беш аз 43% боло рафтааст. дар Душанбе аз қасди худкушӣ як ҷавонзан ҷилавгирӣ шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд дирӯз сокини 27-солаи пойтахт мехост аз 15-ум ошёнаи бинои истиқоматӣ худро ба замин партояд. шоҳидон ба Кумитаи ҳолатҳои фавқулода занг заданд. вақте наҷотдиҳандагон ба маҳалли ҳодиса расиданд, зан дар лаби тиреза истода касеро ба наздаш роҳ намедод ва таҳдид дошт ки худкушӣ мекунад. дар лаҳзае ки равоншинос бо зан музокирот мебурд, наҷотдиҳандагон аз тирезаи дигар занро ба дарун тела додаву ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. тибқи фарзияи пешакӣ сабаби қасди худкушӣ ҷанҷоли оилавӣ будааст. кумита мегӯяд соли ҷорӣ кормандонаш дар кишвар ҳудуди 200 нафарро аз марг наҷот доданд.
бинандагони азиз, ҳоло барои шумо дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Имрӯз 16 ноябр Бонки миллии $1 сомониву 29 дирам ва 1 евроро 12 сомониву 93 дирам таъин кардааст. Қурби пули русӣ поин рафта 1000 рубл 155 сомониву 50 дирам нарх дорад. дӯстони хубам, нашри навбатии Сархатти рӯйдодҳоро ба поён мебарам. Ташаккур ба шумо ки моро тамошо мекунед. дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем ва ман 3 соат пас ба студия бармегардам. хайр хушнавид.